салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии ахбор аз мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзур шумо. дар ноҳияи Кушониён бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорони ватанӣ корҳои созандагӣ вусъат дода мешавад. Бунёди синфхонаҳои иловагӣ, муассисаҳои томактабӣ ва марказҳои рушди кӯдак аз таваҷҷӯҳи пайваста ба ояндаи миллат дарак дода барои баланд бардоштани сатҳи донишандӯзии хонандагону наврасон заминаи мусоид муҳайё мегардад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушду таҳкими соҳаи маориф яке аз масъалаҳои муҳиму афзалиятнок ба шумор рафта, ҳамеша зери таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлат қарор дорад. дар ин замина дар ноҳияи Кушониён ҳамасола аз ҳисоби маблағҳои давлатӣ ва саҳми сокинону соҳибкорони ватандӯст даҳҳо иншооти соҳаи маориф бунёду мавриди истифода қарор дода мешаванд. таҷлили сазовори 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия заминаи мусоид фароҳам овардааст. имрӯзҳо бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани шароити таълиму тарбия ва фароҳамсозии муҳити муосири таҳсил дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия сохтумони муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, муассисаҳои томактабӣ ва марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак бо маром идома дорад. зери сиёсати бунёдкорона ва маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маорифи ноҳияи Кушониён сохтмонҳо бо дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Кушониён, шахсони саховатпеша, соҳибкорон, эҳсонкорон дар назди 5 муассисаи таълимӣ биноҳои иловагӣ ва сохтмонҳои синфхонаҳои иловагӣ бо маром идома дорад. бо боварии комил гуфта метавонем ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи он сохтмонҳое ки мо вобаста ба ҷашн ба нақша гирифтем мавриди истифодабарӣ бо тамоми шароитҳои наву замонавӣ қарор медиҳем. ба гуфтаи масъулин то оғози соли нави таҳсили 2026-2027 нақшаҳои пешбинишуда пурра амалӣ гардида хонандагон дар шароити муосир ба таълим фаро гирифта мешаванд. дар доираи ин иқдомҳо дар назди муассисаҳои таълимӣ бо саҳми бевоситаи сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ биноҳои иловагӣ, синфхонаҳои нав, марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак, муассисаҳои нави таҳсилоти томактабӣ, толору майдонҳои варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасони соҳа бунёд гардиданд. ин тадбирҳо барои ба талаботи замон ҷавобгӯ намудани сатҳу сифати таълиму тарбия ва фароҳам овардани шароити беҳтари донишандӯзӣ барои насли наврас мусоидат менамоянд. корҳои ободониву созандагӣ дар ин самт бо маром идома дошта сокинони ноҳия бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати кишвар дар татбиқи иқдомҳои созанда саҳми назаррас мегузоранд. дар соли таҳсили 2025-2026 бо назардошти норасоии ҷои нишаст бо дастгирии кумитаи падару модарон бахшида ба 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 7 синфхонаи иловагӣ сохта шуда истодааст ва мақсад дорем ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода қарор диҳем. ҳамбастагӣ ва дастгирии мардум аз сиёсати маорифпарваронаи давлат нишонаи равшани эҳтироми баланди ватандӯстӣ ва ғамхорӣ нисбат ба ояндаи фарзандон арзёбӣ мегардад. зеро беҳсозии шароити таълиму тарбия, фароҳам овардани имкониятҳои муосири таҳсил ва тарбияи насли соҳибмаърифату ватандӯст аз ҳадафҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб мераванд. исмоил соҳибназарён, Искандари Саид, ноҳияи Кушониён, ахбор. бо наздик шудани таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар гӯшаву канори кишвар раванди созандагиву бунёдкорӣ беш аз пеш густариш меёбад. ноҳияи Лахш низ аз ҷумлаи минтақаҳое мебошад ки дар он корҳои ободонӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. тибқи маълумот дар ноҳия сохтумони 124 иншооти хоҷагии халқ пешбинӣ гардида то имрӯз 86 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. гузориш аз ноҳияи Лахш. даромади корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди ноҳияи Лахш сохтумони даҳҳо иншооти муҳими хоҷагии халқ пешбинӣ шуда бо анҷоми корҳои сохтумонӣ то ҳамин давра бештари иншоот ба истифода дода шуд.
ساختمان کاخ فرهنگ و مکتب موسیقی در مرکز شهرک وحدت ناحیه لخت در پرتو سیاست فرهنگ پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد شده ایستاده است. در دایره سفر کاری به ناحیه‌های منطقه رشت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه لخت جهت بنیاد کاخ فرهنگ برای 450 جای نشست و مکتب موسیقی سنگ اساس گذاشته بودند تا در این ناحیه‌های دوردست بنای فرهنگی بنیاد کرده شود. در این ردیف ساختارهای ساحه وظیفه‌دار شده بودند که دو انشاءات حیاتاً مهم فرهنگی در مهلت پیشبینی شده با صفت بلند ساخته به استفاده داده شود. زیرا تا همین دوره در ناحیه لخت کاخ فرهنگ زمانوی موجود نبود تا هنرمندان چاره‌بینی‌های خود را در سطح ضروری برگزار نمایند. ساختمان بنای معماری شعبه معارف اساساً از حساب مبلغ‌های وزارت معارف و علم جمهوری عملی شده ایستاده است. از روی لایحه بنا از 3 آشیانه کشاد بر هوا و تخانه عبارت بوده. برای کارمندان 10 کابینت‌های کاری، تالار مجلسگاه، کتابخانه، آشخانه، مهمانخانه و فراهم آوردن دیگر شرایط‌های کاری پیش بینی شده است. امروزها در مرکز شهرک وحدت ساختمان بنای معماری شعبه عدلیه، مرکز تامینات بخطری آذوقه‌واری، شبکه‌های برق، خط‌های برق و آب، اعظم‌سازی کانال‌های پیازی، غلامه و پایگاه‌های آبکشی جریان داشته. در بیشتر انشاءات کارهای ساختمانی در مرحله انجامیابی قرار دارد. همین طریق در پرتو غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه لخت باز تطبیق یکچند لایحه دیگر ادامه داشته. عملی شدن این برنامه‌های سازنده برای تامین زندگی شایسته مردم روانه شده است. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه لخت. فربه تنها نمودی ظاهری انسان نیست. فربه خود نشانی بیماری و آغاز پیدایش دیگر آرزوهای به سلامتی انسان تهدید کننده محسوب می‌یابد. طبیبان در نتیجه آموزش و تحلیل‌های علمی آرزوهای دل و رگ‌های خونگرد و بیماری قند را نیز مربوط به پیدایش فربهی می‌دانند. فربهی و پیامد آن به حیات و سلامتی انسان را قربانزاده شهر می‌دهد. آرزوهای دل و رگ‌های خونگرد امروز یکی از مشکل‌های حل‌طلب ساحه تندرستی در سطح جهان است. نوابسته از رشد و نایل گشتن طب به دستاوردهای نوی علمی در سمت تشخیص، معالجه و مرکب‌ترین جراحی دل و رگ‌های خونگرد، همان طب رو برای مشکل و مانع‌های بزرگ قرار دارد. گرفتاری جوانان به این شکل بیماری مسئله مهم است که حل آن دانشمندان ساحه در همه کشورهای عالم را نگران کرده است. باعث تشویش زیاد است که در بین مردم جوان زیاد شده رفته است. سببش بسیار شدنش ممکن است. اصلا استرس، فربگی، پرابلم‌های کم حرکتی، پرابلم‌های عوض شوی خورد و خوراک، اقلیم، محیط، همه این با یک جایگی زیاد کرده است بیمار در بین بیماران جوان. آنهایی که همگی 20 سال دارند ولی با آرزوهای قلب شکایت میکنند، طبیبان وضع را به استفاده از حد زیادی نوشاکی‌های نیروافزا مربوط میدانند. بیمارانی بودند که 21-22 ساله بودند که با سکته میکرد در اینجا مراجعت کردند. استفاده انرژتیکا علاقمندی داشت. این شخصا با باید در نظر گرفت. ماده‌های در ترکیب چنین آبها موجود بودن نخست دل را به کاری از حد زیاد مجبور می‌کند. یعنی تاثیر آب‌های موقتا نیروافزا روند معتدل فعالیت نمودن دل را زیر فشار می‌گذارند. ترکیبشون ماده‌های دارند که فعالیت کار دل را تیز می‌کنند و فشرده شوی رگ‌ها می‌آورند. از آن که آرزوهای دل با گذشت هر روز به حیات و روزگار نسل جوان تهدید می‌کند، طبیبان یکی از راه‌های ایمن بودن از خطر آن را راه ندادن به گرانوزنی می‌دانند. وزن زیادی بدن امروز در قسمت بیشتر کشورهای عالم رو به افزایش نهاده است. 46% اهالی تمام کره روی زمین گرفتار فربهی میباشد. از 5 سالگی تا 18 سالگی باشد 390 میلیون اهالی در روی جهان با گرفتاری فربه شوی قید گرفته شده است. از این 390 میلیون اهالی
160 миллионашон гирифтори фарбеҳӣ ҳастанд. То кӯдакони 5 сола бошад, дар тамоми рӯи дунё 35 миллион нафар кӯдак гирифтори фарбеҳӣ то соли 2025 ба қайд гирифта шудааст. фарбеҳӣ ё гаронвазнӣ на танҳо як мушкили зоҳирӣ аст, балки пайдоиши даҳҳо шакли беморӣ, бахусус бемориҳои дилро асос мегузорад. Якум метавонад ки бемории фишорбаландӣ шароёнӣ кунад, дуюм ба бемории сактаи дил оварда расонад, сеюм ба бемории инсулт, чорум ба бемории диабети қанд, панҷум ба бемории буғумҳо, мақсад аз ҳисоби вазни зиёдати бадан. ташхис ва муолиҷаи ҳама намуди бемориҳои дил дар муассисаҳои тиббии Тоҷикистон бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ки дақиқ амал менамоянд дастрас мебошад. яке аз дастовардҳои пешрафтатарини дар соҳаи тандурустӣ оиди бемориҳои дилу рагҳои хунгард дастгоҳи ангиограф мебошад ки аллакай ба воситаи ҳамин ангиограф мо ҳама проблемаҳои бемории дила зиёда аз 90% бартараф мекунем. аслан ҳар нафар табиби худ дониста мешавад, яъне таъмини сиҳатӣ аз худи шахс вобаста аст. Пас набояд бо умед аз вазъи хуби хизматрасонӣ дар муассисаҳои тиббӣ оқибатҳои ногувори интихоби тарзи нодурусти ҳаётро сарфи назар кард. чун пас аз таъсири тарзи нодуруст зиндагӣ намудан пурра барқарор намудани вазъи саломатӣ аз эҳтимол дур хоҳад буд. дар шарқи Хитой сарҳади бадахшони мо мардуми зиндагӣ мекунад ки дарозумрии онҳо ҳатто зиёда 100 сол зиёд аст. сираш дар чи аст? дар ташвиши рӯзгори ҳаётиашон ҳар як кас қариб то 30 километр дар як рӯз раҳ мегашта аст. худдорӣ аз истеъмоли тамоку, машруботи спиртӣ, обҳои нерӯафзо, хӯрокҳои тезтайёр ё машғулияти ҷисмонӣ ва ҳаракати доимӣ ҳатто бо тарзи роҳ гаштан омили сиҳатӣ буда василаи барқарории доимии вазъи саломатӣ дониста мешавад. дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ва татбиқи ҳадафи кишвари сабз дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои назаррас амалӣ гардиданд. танҳо дар 3 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 400 гектар боғ бунёд шудааст. аз ҷумла дар деҳаи Манеми ноҳияи Шуғнон дар майдони 10 гектар заминии қаблан санглоғ боғи замонавии мевадиҳанда бунёд гардида имрӯз самараи он ба даст омада истодааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. мо дар деҳаи Манеми ноҳияи Шуғнон қарор дорем. дар ин ҷо дар як мавзеъ бекорхобида ва санглоғ соли сипарӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар мавзеъ 10 гектар боғ бунёд гардидааст. дар ин ҷо зиёда аз 4000 бех дарахтони мевадиҳанда шинонда шудааст, нашунамои хуб карда истоданд. давоми соли 2025 низ корҳои ободонӣ густариш ёфта зиёда аз 3000 ниҳоли нав аз ҷумҳурии федеративии Олмон, вилояти Суғ ва ниҳолҳои мавзеъи дашти ноҳияи Ишкошим ба ин боғ дастрас ва шинонда шуданд. қобили таъкид аст ки бунёди боғ дар ин минтақаи санглоғ бо риояи пурраи талаботи муосири агротехникӣ амалӣ гардида, обёрии он тавассути усули қатрагӣ бо истифода аз дастгоҳҳои муосири обкашӣ ва панелҳои офтобӣ ба роҳ монда шудааст. ин таҷрибаи пешрафта имрӯз собит намуд дар шароити Кӯҳистон ва заминҳои қаблан бесамар низ метавон бо истифода аз технологияҳои навин боғҳои ҳосилхез бунёд кард. имрӯз ҳар як дарахти шинондашуда дар боғи Манем самар оварда нишони равшани натиҷабахш будани ин иқдоми созанда мебошад. фаровонии осил ва рушди соҳаи боғдорӣ дар ин мавзеъ пеш аз ҳама ба татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ равона гардидааст. боғи Манем имрӯз на танҳо як боғи мевадиҳанда, балки рамзи заҳмати созандаи мардум, самараи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва намунаи воқеии табдили заминҳои санглоғ ба макони ободу сабз маҳсуб меёбад. боғ бо тариқи қатрагӣ обёрӣ карда мешавад. дар об резервуар мавҷуд аст. резервуар бо ғунҷоиш 90 куб об мебарад. бисёр дар нашунамо ҳастанд, ягон проблема надорад. дар боғ аз болои дарёи ғунд қубури 10 метр 800 обёрӣ карда мешавад. вай бо масофаи 2,5 метр тӯл кашидааст. вай бо тариқи панелҳои офтобӣ бо барқ таъмин мешавад. дар шароити ҷаҳони муосир ки масъалаҳои ҳифзи муҳити зист, истифодаи оғилонаи захираҳои табиӣ ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ватанӣ аҳамияти бештар касб мекунад. чунин tashabbusҳо метавонанд ҳамчун таҷрибаи муваффақ барои дигар минтақаҳои кишвар низ хизмат намоянд. бояд ёдовар шуд ки давоми 3 соли охир дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон беш аз 400 гектар
боғҳои нави мевадиҳанда бунёд карда шуда ин раванд идома дорад ки ба татбиқи ҳамаҷонибаи дастуру супоришҳои сарвари давлат ва рушди соҳаи кишоварзии мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. Муҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, Ноҳияи Шуғнон, Ахбор. бино ба хулосаи мутахассисон, малахи марокашӣ аслан дар мавзеъҳои тухм мегузорад ки барои коркарди кимиёвӣ душвор аст. дастрас гардидани чархбол ва тавассути он почидани заҳрдору имкон медиҳад ки паҳншавии он пешгирӣ карда шавад. мутахассисони муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон имсол дар баробари дорупӯшакҳои дастиву муҳаррикдор чораҳои муборизаро бар зидди малах тавассути чархболҳо баро монданд. ҳикматулло Назарзода гузориш медиҳад. имсол низ зуҳури малахи марокашӣ 10 рӯз барвақттар ба қайд гирифта шуд. коркарди кимиёвӣ бар зидди ин ҳашароти зараррасон аз моҳи март идома дорад. соли ҷорӣ низ дар мамлакат ситоди якҷояи ҷумҳуриявии мубориза бар зидди малах таъсис дода шудааст ва нақшаҳо дар ин самт таърезӣ гардиданд. ба гуфтаи мутахассисон, малахи марокашӣ аслан дар минтақаҳое ки барои гузарондани коркарди кимиёвӣ дастнорас мебошанд, тухм гузошта давра ба давра аз доманакӯҳҳо ба водиҳо мефароянд. бо ин назардошт, мутахассисони муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои муборизаро тавассути чархболҳо бароҳмонданд. бо назардошти бештар ба қайд гирифтани масоҳати пангаштаи малахи марокашӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон барои саривақт пешгирӣ намудани ин ҳашароти зараррасон, 2 адад чархбол бо ғунҷоиши 50 литр маҳлул ба муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах дастрас гардид ки ин метавонад ҷиҳати саривақт нобуд намудани ин ҳашароти зараррасон мусоидат намояд. малах хеле кам шудагае нисбат ба солҳои пешин. ҷое ки ҳамин малах мондагае ҷоҳое ки техника рафта наметавонад, мо дар шароит муҳайё кардан, дрон овардагиян. баъзе ҷоҳое ки тариқи дастӣ кор карда намешавад, мо чархбол овардиян мода, бо ба ҳам чархбол несту нобуд карда истодем. макони инкишофи малахҳои марокашӣ асосан ҳамин гуна чарогоҳи зимистона, заминҳои бекорхобидаи дорои алафҳои бегонаи яксола ва аз таъсири офтоб тез нобудшаванда мебошанд. бо пайдоиши боли малах масоҳати ишғол кардаи он ҳам меафзояд. махсусан дар вақти гузариш аз синни 3 ба 4 вай хеле хавфнок мегардад. бо гармшавии ҳаво малахҳо хеле фаъол гашта бо суръат ғизо мегиранд. баъд аз 3-10 рӯзи бол баровардан онҳо ба ҷуфтшавӣ сар карда пас аз 3-15 рӯз тухмгузории онҳо шурӯъ мешавад. мутахассисони муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз ҷуфтшавӣ чораҳои муборизаро тақвият мебахшанд. мо дар марҳалаи якум пайдоиши малах заҳрдори фастак кор кардем, баъди вай карате ҳозир ки боша нурелдекати несту нобуд карда истем малаха. бино ба гуфтаи мутахассисон, барои саривақт нобуд кардани малахи марокашӣ мушоҳида нақши асосӣ мебозад. бо чунин тарз заминҳои пангашта ва зичии онҳо муайян, макони асосии малахҳо аниқ ва чораҳои мубориза тақвият дода мешавад. муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар партави иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмин намудани амнияти озуқавории кишвар оид ба эмин нигоҳ доштани зироати кишоварзӣ, боғу тогзор ва чарогоҳҳо аз зарароварии малах аз тамоми имкониятҳо истифода мебарад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобод бимонед.